дар доираи ҷамоатҳои таълимию тамринии мунтахаби наврасони кишвар дар шаҳри Сан-Паулуи кишвари Бразилия баргузории бозии санҷишӣ бо яке аз дастаҳои ин иёлот тими Аудакс ба нақша гирифта шудааст. Як рӯз пеш аз шурӯи бозӣ шогирдони Зайниддин Раҳимов барои шиносоӣ бо вазъи майдон ва барпо кардани охирин тамринҳои худ ба варзишгоҳи Эстадио Мунисипал Жозе Либеранч ташриф оварданд. ба фарқ аз рӯзҳои гузашта, ҳайати Тоҷикистон ҳаракати худро ҷониби майдони машқу тамрин барвақттар шурӯъ кард. Сабаби он аз макони будубоши футболбозони мо дур будани майдони бозӣ ва тамбашавии роҳҳо дар Сан-Паулуст. бо расидан ба варзишгоҳ ибтидо мураббӣ ба футболбозон дар бораи рақиб ва шаклу услуби бозӣ бар муқобили он маълумот дод. Сипас бозигарон ба иҷроиши машқҳои худ шурӯъ карда, бештаран ҳангоми ҳолатҳои маъмулӣ чӣ гуна ҳаракат карданро тамрин намуданд. аз суҳбат бо масъули Федератсияи футболи Бразилия, ки дар тӯли мусобиқа ҳайати моро ҳамроҳӣ мекунад, маълум шуд, ки Аудакс дар чемпионати иёлоти Сан-Паулу, Паулиста ҳамроҳи бошгоҳҳои Коринтианс, Сантос ва Сан-Паулу бозӣ мекунад. чанд бозигари маъруф аз қабили Паулиньо, Бруно Гимаранш тарбиятдидаи мактаби ҳамин тиманд. одат машқу тамринҳои рӯзи охири пеш аз бозӣ тақрибан 1 соат давом ёфта, бештаран он амалу ҳаракат ва гаштҳои тактикӣ, ки дар бозӣ истифода мешавад, мавриди омӯзиш қарор гирифт. бозии фардоина бо ҳайати ҷавонони Аудакс пеш аз оғози чемпионати ҷаҳон барои наврасони мо охирин дидори санҷишӣ ба ҳисоб меравад. 22 октябр соати 20 бо вақти Сан-Паулу баробар ба соати 4 субҳи душанбе футболбозони мунтахаби навраси кишварамон дидори санҷишии худро бар муқобили бошгоҳи Аудакс дар ҳамин майдон доир мекунанд. айни замон дар варзишгоҳ охирин корҳои омодагӣ барои бозии пагоҳ идома дорад ва мо ҳатман аз натиҷаи ин бозӣ барои шумо гузориши муфассал пешниҳод мекунем. Парвизи Маҳмадамин, Фирӯз Бахтибеков, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.